бахтиёр рӯзиев 6 моҳи пеш баъди он ки марзи тоҷикистону ӯзбекистон боз шуд барои кор ба душанбе омад. дар як тарабхонаи сарошпаз аст. ӯ мегӯяд пас аз муҳоҷират ба кишварҳои гуногун тоҷикистонро интихоб кард. масалан миёни мо мусалмонон воҷаҳҳои ба мисли рӯи хотир дидан, шарму ҳаё ва виҷдон ҳаст. дуруст ки маоши хуб медоданд, аммо метавонистанд барои камтарин хато аз кишварашон ронанд. бо ин ки садҳо ҳазор тоҷик ба русияву қазоқистон барои кор мераванд, ҳастанд касоне ки ба тоҷикистон меоянд, бо вуҷуди пайдо кардани ҷойи кор мушкилиҳои хос доранд. агар мо тавонистем ки дӯстии миёни ду кишварро барқарор кунем, пас масъалаи ба қайдгириро ҳам бояд каме сабуктар кунем. ҳар моҳ маҷбурам ба сарҳад рафта худро ба қайд монам ва дубора баргардам. барои нафари калонсол албатта душвор аст. хубтар мебуд ки дар ин масъала ҳам ягон сабукие пешбинӣ мекард. мақомот мегӯянд солона тоҷикистон ба мисли бахтиёр ба мутахассисони ҳирфаӣ ниёз дорад ва иҷозатномаи кор медиҳад. бар асоси оморҳои расмӣ солона то 7000 муҳоҷири корӣ вориди тоҷикистон мешаванд. онҳо бештар дар соҳаҳои сохтмону роҳсозӣ, саноат ва маданҳои кӯҳӣ фаъолият мекунанд. ванг цузо шаҳрванди 48-солаи чин 2 соли пеш ба тоҷикистон омад. ба ман эҳтироми мардуми шумо ба хориҷиён ҷолиб аст. ман дар сари ҳар қадам инро мебинам. ҳангоми аз роҳ гузаштан ҳатман мошинсаворон ба ман роҳ медиҳанд. ҳангоми қабули бемор ҳам онҳо ҳамеша даст рӯи сина монда гап мезананд. ба бовари ин муҳоҷири чиноӣ, ҳузури ӯ бар ин мутахассисин дар тоҷикистон метавонад харҷи табобати мардумро дар хориҷ камтар кунад. агар масъулин метавонистанд инҷо як беморхонаи давлатӣ муштарак таъсис медоданд, то ин ки ҳам шаҳрвандони тоҷикистон ва ҳам шаҳрвандони чин дар он табобат мегирифтанд, дар он сурат мардум ба хориҷа ҳам барои табобат намерафтанд. бо ин ки қаҳрамонҳои мо бидуни мушкил фаъолияти худро дар тоҷикистон идома медиҳанд, аммо ҳамасола додгоҳҳои тоҷикистон қарори ихроҷи беш аз 100 муҳоҷири хориҷиро содир мекунанд. онҳо бештар бо сабаби анҷоми муҳлати раводид, ба қайд нагирифтани шиносномаҳояшон дар мақомоти корҳои дохилӣ, надоштани иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ ва нақси қонунҳои ҷории кишвар аз тоҷикистон ихроҷ мегарданд.